салом алейкум бародаро. Имрӯз ман барои шумо як қиссаеро нақл мекунам ки як хоҳарак ба ман муроҷиат кард ва хоҳиш кард ки ман ҳамин видеоро кунам. барои ҳамин то охири видео тамошо кунед. дар видео ҳатман лайк монед ва ба дӯстони худ равон кунед, барои он ки ман фикр мекунам чунин бачаҳо дар ҳақиқат вуҷуд дорад. шояд баъди ин видео фикри чунин бачаҳо иваз шавад. ҳозир ман барои шумо смсҳои ҳамон хоҳарака хонда метиҳам. бо диққат гӯш кунед. ассалом акаи ҷурабек, чӣ хел шумо хуб ҳастед? ман як обуначии канали шумо ҳастам. номам Дилноза. мехостам як видео кунед. як қиссаеро аз ҳаёти ман якчанд рӯзи дарднок буд ва маро ғамгин кард ва мехостам байни мардум паҳн шавад. ин саргузашти ман ва писарон фаҳманд ки чӣ кор карда истодаанд. ман як сол пеш мактаби миёнаро хатм кардам. аз сабабе ки падару модарам дар шаҳри Москва кор мекарданд, ман ҳамроҳи бибиам меистодам ва баъди хатми мактаби миёна падарам маро бо худ ба шаҳри Москва оварданд. ҳар рӯз модарам ва падарам ба кор мерафтанд. ман дар хона танҳо мемондам ва хело ғамгин мешудам. аз байн қариб як моҳ гузашт. чунон зиқ шудам ки ҳатто гоҳ рӯз гирья мекардам аз танҳоӣ. аз сабабе ки волидайни ман ҳамавақт дар кор буданд, маро ба тамошо бурда наметавонистанд ва намемонданд ки ман танҳо берун бароям. баъд барои зиқ нашуданам телефон гирифтанд то рӯзи худро ба тамошои клипу кино гузаронам. баъди якчанд рӯз ман ба сайти одноклассники ба номи худам профил кушодам ва танҳо ба хотири тамошои сурату клипҳо. аз байн як ҳафта гузашт ва ба ман смс хело бисёр омад. аз сабабе ки ман ба смсҳо ҷавоб намедодам, аз 100 то зиёд шуда буд смсҳо. баъд ман шавқ пайдо кардам ва хостам ба смсҳо ҷавоб диҳам. некин бовар кунед акаҷон, вақте смсҳоро хондам, чунон ғамгин шудам ки наход бачаҳо чунин рафтор кунанд нисбати духтарҳо. бовар кунед акаҷон, 50% смс фақат ҷон лонҷота биё вохӯрем, ин хел мекунам, ӯ хел мекунам. бовар кунед саром вайрон шуд. наход бача ба чунин пастӣ занад худашро. мард бояд мард монад. чунин суханҳо ба бачаҳои мо намезебад, чун мо мусалмон ҳастем ва ғурури шербачаҳои тоҷик бояд нагузорад ба чунин ҳарфҳои паст задан. бовар кунед акаҷон, ҳатто сурати ҳавай ҳасратиашонро рӯи карагӣ ҳастанд. агар ба ман бовар накунед, метавонам сураташонро рӯӣ кунам. ман намехоҳам як касро паст занам ё шарманда кунам. фақат аз шумо як хоҳиш видео кунед дар ҳамин мавзӯъ, то бачаҳо донанд чӣ кор карда истодаанд. мо хоҳару апаҳои шумоем, наход чунин рафтор кунед. бояд бачаҳоям сатр кунанд ва аъзои онҳоро танҳо зани ҳалолиашон бинанд, на ин ки ба ҳама нишон диҳанд. охир ин гуноҳи вазбин аст. бовар кунед акаҷон, 10% бачаҳо камтар сознавистагӣ ба мисоли салом, чӣ хел ҳастӣ духтари хола, халос. дигарҳо танҳо суханҳои қабеҳ. ин як шармандагист. хай акаҷон, тонед видео кунед. агар ба ман бовар накунед, ман смсҳоро сурат гирифта рӯӣ мекунам, то худатон бинед. хайр, майли акаҷон, дар паноҳи худо бошед. ман интизори ҷавоби шумо. ва дар инҷа суратҳои рӯи карагӣ барои боварӣ кардани ман. бовар кунед, ин суратҳои ман 3 равно рӯша мепӯшонам, барое ки рости гап ин як шармандагист. ва ҳамин буд бародаро имрӯза видеои мо. чӣ хеле ки мегӯянд барои одаме ки мефаҳмад як нуқта бас аст.
барои ҳамин пеш аз як қадам задан хушрӯ фикр кунед шумо чӣ кор карда истодед. боқӣ дар паноҳи худо бошед. хайр, то боздид.